соҳаи тандурустӣ яке аз самтҳои аввалин дараҷаи сиёсати иҷтимоии давлати Тоҷикистон ба шумор рафта, давоми солҳои охир бо маром рушд карда, то имрӯз ба пешравиҳои назаррас ноил шудааст. боиси қаноатмандист ки солиёни ахир соҳаи тандурустии Исфара ба таври назаррас рушд меёбад. пойгоҳи моддию техникии муассисаҳои соҳа пайваста мустаҳкам гардида, сатҳу сифати хизматрасониҳои тиббӣ беҳбудӣ меёбад. бунёд, таъмиру навсозӣ ва муҷаҳҳаз намудани муассисаҳои тандурустии шаҳр бо дастгоҳу таҷҳизоти зарурии ташхису табобатӣ, ки асосан дар давраи истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ба амал омадааст, рушди соҳаро таъмин кард ва барои аз байн рафтани мушкилоти солҳои қаблӣ заминаи воқеӣ гузошт. акнун ташхису табобат бо истифода аз дастгоҳу таҷҳизоти муосир дар муассисаҳои тиббии шаҳр сурат мегирад ва саргардонии солҳои пеш, ки барои аҳолӣ хароҷоти зиёди молиявӣ ҳам дар пай дошт, куллан бартараф гардид. ҳоло дар шаҳри Исфара 73 муассисаи тандурустӣ қариб ба 300 000 аҳолӣ хизмат мерасонад. таъмиру азнавсозии аксар шӯъбаҳои беморхонаи марказӣ, 5 беморхонаи минтақавӣ, 4 маркази саломатии шаҳрӣ, 15 маркази саломатии деҳот, 23 бунгоҳи тиббӣ ва дигар иншооти соҳа боис ба он гашт, ки кулли амалҳои марбут ба ташхису табобат пурра дар дохил сурат гирад. ҳоло азму талоши масъулини муассисаҳои тандурустии шаҳр ба омодагиҳо баҳри бемушкилӣ паси сар намудани фасли зимистон равона шудааст. захираи ангишт, маводи ғизоӣ ва омода намудани иншооти гармидиҳӣ аз қабили дегхонаҳои буғӣ аз муҳимтарин тадбирест, ки дар беморхонаи марказӣ ва беморхонаҳои минтақавии Ворух, Чоркӯҳ, Нефтобод, Шуроб ва Чилгазии шаҳр марҳила ба марҳила амалӣ карда шуд. дар баробари ин генераторҳои истеҳсолкунандаи қувваи барқ ва гармкунакҳои каммасрафи барқӣ дар ҳолати корӣ қарор доранд. 335 тонна захираи ангишт карда шудааст. картошка 4 тонна 650 кг, пиёз 1 тонна 200 кг, равған 200 литр, орт 300 кг, биринҷ 400 кг, шакар 300 кг, дигар намудҳои хӯрока 900 кг захира карда шудааст. дар ин давра дар ҳудуди беморхонаи марказии шаҳри Исфара, инчунин дар 5 беморхонаи минтақавӣ якчанд шӯъбаҳо аз таъмири куллӣ бароварда шуданд. аз он ҷумла дар беморхонаи рақами 2 ҷамоати деҳоти Чоркӯ шӯъбаи бачагона, инчунин дар беморхонаи рақами 1 ҷамоати деҳоти Ворух шӯъбаи сироятшиносӣ ба истифода дода шуд. инчунин дар беморхонаи рақами 3 ҷамоати деҳоти Чилгазӣ, ки ба 3 ҷамоат, ҳам ҷамоати Кулканд, ҳам ҷамоати Чилгазӣ, ҳам ҷамоати Лакон хизмат менамояд. шӯъбаи эҳё ва ҷарроҳӣ кушода шуд, ки ин бо дастуру супоришҳои вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон ба сомон расонида шуд. дар дигар деҳаи дурдасти шаҳри Исфара, дар ҷамоати деҳоти Лакон, нуқтаи ёрии таъҷилии тиббӣ ташкил карда шуд, ки он барои зиёда аз 10 000 мардуми ҷамоати деҳоти Лакон хизмат менамояд. дар солҳои пеш таъмирталаб будани иншоот ва норасоии дастгоҳу таҷҳизоти ташхису табобат мушкилоти асосии табибон ва дигар кормандони беморхонаи марказии шаҳр ба ҳисоб мерафт. аммо дар давоми 2-3 соли охир бо дастгирии ҳукумати мамлакат, вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ, инчунин саҳми соҳибкорону нафарони саховатпешаи шаҳр, аксари иншооти беморхонаи марказӣ таъмир ва бо дастгоҳу таҷҳизоти зарурӣ таъмин карда шуд. дар худи беморхонаи марказии шаҳри Исфара якчанд шӯъбаҳо аз таъмири куллӣ бароварда шуданд, ки яке аз онҳо шӯъбаи қабулгоҳ, дигари шӯъбаи физиотерапевтӣ, ки аз ҳисоби махсуси беморхонаи марказӣ таъмир карда шудааст. инчунин бо дастгирии вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон шӯъбаи амрози дохила ба пуррагӣ аз таъмири куллӣ бароварда шуда, дар шӯъбаи таваллудхонаи беморхонаи марказӣ низ дар шӯъбаи навзодон ва таваллудхона пуррагӣ аз таъмири куллӣ бароварда шуданд.
این به ما امکانیت میتید که برای گذراندن تیر ماه و زمستان سال 2024-2025 برای باز هم با صفت بلند خدمت رساندن به مردم کوشش و غیرت نماییم. ҳукумати мамлакат дар замони соҳибистиқлолӣ ба пешрафти соҳаи тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир намуда, барои ҳалли мушкилоти ин соҳаи ҳаётан муҳим тадбирҳои зиёдеро амалӣ гардонид. аз ҷумла дар дурдасттарин шаҳру деҳоти мамлакат барои фароҳам овардани шароити мусоид дар самти ташхису табобат бунёди иншооти соҳа бо сатҳу сифати баланд амалӣ шуда рушди соҳаи тандурустӣ таъмин гардид. пойгоҳҳои моддиву техникии ин самти афзалиятнок таҳким ёфт, ки дастовардҳои ба амаломада дар шаҳру деҳоти Исфара далели ин гуфтаҳо ба ҳисоб меравад.